ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса созен тинҷаин саломатиётон хубай, вақтотон хушай, зинда бошен. имрӯз бардуи азиз 19 феврали соли 2024 ва 1000 рубли русӣ баробар ба 118 сомонӣ чихеле ки дар рӯи экран десен. дар имрӯза видео бардуи азиз бо диққат акмара гӯш кинед ки мада чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. Мерседес сечка объёмни астай бо нархи арзон, хонаҳои заминиро гӯш кинед бардуи азиз. хонаҳои заминӣ астай дар ноҳияи Данғара, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Исор ва шаҳри Душанбе. квартиру аз он астай дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғани Пешина, ва як квартири аз оны дигар астай дар шаҳри Душанбе бардуи азиз. қизиқи видео ҳамия ки як хонаи заминии 70000 сомониш мега. Бардуи ғарибан шумо метавонед ки як хонаи заминиро 593000 рубл да бихарен. чӣ хел нархи арзон айда, бовар ки пул мешид ҳози хидмаи харидемаш. барои бардуи азиз шумо хонаро тамошо кинен, мумкин бихаренаш. барои пешравии канали мо як дона лайки бепула бижихен ва касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кинен, подписатсия. Мерим усуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, илабай, мошиноро дидед? Ҳо, дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирд атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. Не, гарантия. бале. нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидем. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ буданд. шумо занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомаданд. бардуи азиз, аки бачаячки дор навора сар мекина, бо диққат аки гӯш кинем, бо диққат. бардуи азиз, ана як хелет мумкин ай ҳамин мошин доштен не ки и дига ҳайохи и бо зури бадай. бардуи азиз, нархшам арзон гуфтесай, бо диққат гӯш кинен. мошини фурӯшии Мерседес сечка объёмни, соли баромадаш 1999 солай. сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 будай. ана объём мотораш 1.8 литрай, коробкаш механика, балонош навай хадавои зуре. бардуи азиз, ин мошин хулоса Мерседес объёмни будай. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нархша гуфта ки 52000 сомонӣ бугӯ. бовар ки беҳад нархи зур айне ки ҳамин мошино бардуи азиз 60-70 меган, не ки якада срочни пул дар корай. нигоҳ кинен ки чӣ хел арзонаш гуфтесай, 52000 сомонӣ. ва пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам. дӯстони азизам, мегзарем ба дим эълони имрӯза. бо диққат гӯш кинен, як хонаи беҳтарини дигара аз шаҳри Душанбе гап мезанам. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Саркишти Поён. 7 сотиқ заминаи 3 дархона, 1 веран, 1 подвалаш қатъи кардагӣ буда. бардуи азиз, чӣ хеле ки гуфтам, 7 сотиқ замин, 3 дархона, 1 веран, 1 подвал доштай. ремонти хонаҳо миёна мега, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатҳош 100%. ошхона, баня, ҳоҷатхона, аловхона ва дарахтои мевадиҳанда дора. бардуи азиз, соҳибхона гуфта ки нархша 400000 сомонӣ бугӯ. 400000 сомон. бардуи азиз, касе харидор бошен, номерои телефонаш ҳастай, занг бизанем, бигӯен ки номерои канали Савдо ТЖ гирифтам, ана бо барои нархаш бо савдо мекна. номерои поёнгишда WhatsApp дора. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кинен ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бардуи азиз, компания баха, компания рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област, ай пеши хонатон, ай ҷои кортон, ки ҷои да ҳамин бародарода удобния мераванд, шуморо ай ҳамҷам мегиранд. ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соҳ саломат бурда меорам. бардуи азиз, мошиношон мошинои беҳтарин ай. и яка постоянно ҳамин кор дай, мақсад номерош WhatsApp дора, занг мезанед, сразу ответон мета. бисёр инсони хуб ай, бародар ай. ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугӯ. ай ҳама да компания арзон бардуи азиз, 8000 рубл. агар ай номи канали Савдо ТЖ гап занем, ба шумо арзон мекуна. инаи бародароро нигоҳ кунед, чӣ хел рафтиян омадиян.
такси граница инаму соқ самомад рафта ва инҷа варидот ҳама садфурӯза дар ин номеро ки ҳамҷа мебурояд тамос бигире мебарад ту соқ самомад меёрату. мегзарем ба сеҳем эълони имрӯза. бардори азиз лайкҳоро илтимос фаромӯш накарда бошем. бо дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Корвонгузар, наздики қитъаи 3-4 пеши магазини Акай Исмат будай. хона бардори азиз пеши раи калон дар чихеле ки дар навор дидесен 3 сотиқ заминай ду дархона ба калидорш кардагӣ верантам дора. ремонти хонаҳо бардори азиз миёна будай, светш ҳастай овша мегзаронӣ. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%ай ҳезмхона, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона, кладовка доштай. магазин, молбозор наздикай. бардори азиз хона ҷои беҳтарин дар дӯстони азиз мақсад ана лави раҳи калонда будай. нархи хонара 130,000 сомонӣ гуфта гугӯ. 130,000 сомон. бардори азиз ана номерои телефонош ҳаст, занг зада маслиҳат кунӣ. бардоре ки мо дар подписатсия кардагиен марҳамат гӯш кунен. хонаи арзон барои шумо. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, Булёни Поён, 10 сотиқ заминаи 4 дархона кардагӣ, бания дар друншай. 3 хона қатъи бания, монтаж, электрикӣ ва шкатур стияшкаш кардагиай. бардори азиз свет дора ва овша мегзаронӣ. мактаб, медпункт, масҷид қарибиш дай. айраи калон бардори азиз 200 метр дарунай. трассаи Кӯлоб душанбе бардори азиз ана 200 метр дарун будай. нарша гуфта ки 70,000 сомонӣ бугӯ. 70,000 сомон. бардори азиз хонаи фасони беҳтарин дар ноҳияи Данғара, Булёни Поён. ана номерои Тоҷикистон шамастай номерои Россияшда WhatsApp дора. занг бизанем бардори азиз. хонаи арзон аз ноҳияи Данғара чихеле ки гуфтам 70,000 сомонӣ бихаренша. касе хона дора, дарвоза надора, гӯш кунӣ. олами дарвозаҳо ҳастай бардори азиз ай 5,000 сомон то 10,000 сомона. закас мегирен, установка, доставка тухчон доран любой ҷои Тоҷикистонда. хишвакак мисол дарвозаҳотонам мечаспонан. мебинем бардори азиз. хулоса коршон бо сифатай хеле ярӯз дурӯз нестани бардоро. хулоса чанд солши да ҳами корро боран. ина хай мисол бо хутон суратҳои дарвозаҳоро бинен чӣ хел фасони хушрӯай. адрес бардоро ноҳияи ҳамадонӣ дар қарор дорад. номерои телефонош имо ватсапш кор мекуна. касе ки бардорои азиз марҳамат мисол ана заказ карданӣ бошен, неми суратҳои десен бардорои азиз заказ кунед. инам хеле тайёр мекуна, мебара установка мекуна. кораш зурай хулоса акара. касе ки аз шаҳри Исорем бардорои азиз бо диққат гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Исор, деҳаи Уртабыз, 7 сотиқ заминаи 3 дархонаи фасони хушрӯ кардагӣ. ремонти хонаҳо бардорои азиз евроремонт замонавӣ ё мисол бо суратҳоша бибинед. ремонти хушрӯ кардагӣ ба дараҷаи олиша бардорои азиз чихеле ки гуфтам евроремонт замонавӣ. ов свеч мега ҳастай, бочкаи ана 10 тона ҳам доштай. ҳуҷҷатҳои хона 100%ай бардорои азиз бания, ҳоҷатхона, ошхона, аловхона, ҳезмхона ва оғил дора. дӯстони азиз мактаб, магазин наздик будай. бардорои азиз нарша гуфта ки 270,000 сомонӣ бугӯ. 270,000 сомон. дӯстони азиз занг зада маслиҳат кунед. бачаёча камтар хита ҳушёр ки мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. квартира десем бардорои азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки номи пешинаш Қурғонтепа. якхонага квартира дар 8 этаж қарор дорад, 37 квадратни метрай. шаҳри Бохтар, кӯчаи Тец, якхонага 8 этаж хеле гуфтам, ана 37 квадрат. дом бардорои азиз домои навай, домои новостройка, хона нав ремонт кардагиай. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки якхонага 8 этаж ана кӯчаи Тецда. нархиш 240,000 сомонӣ. 240,000 сомонӣ. ба пули русӣ 2,33,000 рубл мешидай. харидорои аниқ занг бизанед.
хуб, тамошобинони муҳтарам, эълонат давом метем. дӯстони азиз, ин хона, ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ. Як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 35 квадратни метраи. дом навастройка квартира ремонт доштаи. соҳиби квартира маълумот дагия ки як хонага 35 квадрат, суроға, прокат, москвич гуфтагияй. ай дарвозаи колхоз 400 метр дур будаи. мошин қабул намекунем мега. агар беҳуҷҷат мақсад бифурӯшем квартирара мега 230 000 сомон. агар ба ҳуҷҷат кунем бифурӯшем 242 000 сомон. канализатсия дора, свет дора. бардури азиз, канализатсия мақсад свети шаҳрӣ доштаи. ана ноҳияи фирдавсида илтимос кардагия ки беҳуда занг назанен. бардури азиз, шуморам нигоҳ кунен числаи видеора. агар барвақттар боша занг бизанен. имрӯз 19 феврали соли 2024. числаи видеора нигоҳ кунен, харидор бошен, занг бизанен. хуб, бардури азизи бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. аз куҷое ки мошини арзон, хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзон рӯй карданд, ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархҳошона гуфтам. бардури азиз, фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. аз куҷое ки бардури азиз намондам, бифаҳмем ки ай ҳамуҷа дар ҳамин видео рӯй накарданд. леки бардури азиз, иншоалло ки ай ҳама ҷо усуста рӯй кардесам бисёри бардури хонаҳои фурӯшишона. агар шумо хонахари мисол аниқ бошен ё квартирахар бошен ё мошини арзон кофтеса бошен, ҳамин канали ма да бардури азиз уқавақтона намегира, подписатсияра ҷиқиден, зангулачараологӣ дамонен, кае ки ман видео кардам шумо да мерава. агар подписатсия накарда бошӣ, баъд ранги ӯ бародар менависӣ ки акай саудотиҷӣ даги ҷоӣ наметовӣ. барои бардури азиз подписатсия кунен, зангулачараологӣ дамонен. хаяка лайка бизан то ки дигарро тамошо кунанд. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.